хабари фаври дӯстони азиз, дар Русия полис Абдурозиқро дастгир намуд. бале, аммо на оне ки шумо фикр карда истодаед, на барои ҷиноят ва на барои нодуруст будани ҳуҷҷатҳояш, балки полис Абдурозиқро дастгир намуд то ин ки бо ӯ акс бигирад. бале, полисҳо дар Казан Абдурозиқ вақте ки ба он ҷо меравад, ӯро дар фурудгоҳ дастгир менамоянд ва ҳама ба навбат меистанд то ин ки якта ба якта ба наздаш омада бо ӯ акс бигиранд ки ин боиси фахри мову шумо ба шумор меравад. дар ҳақиқат ҳам шумо тасаввур кунед ки як бачаи тоҷик ки дар якчанд давлатҳои Аврупо соҳиби тарабхонаву дигар чизҳо ҳаст ва имрӯзҳо бошад ба Русия меояд ва полисҳои Русия ки умуман шаҳрвандони тоҷики мо аз онҳо бештар метарсанд ва мегурезанд, аммо ин полисҳо бошанд ба назди Абдурозиқ омадаанд ва ӯро гирд карданд то ин ки бо ӯ акс бигиранд. ин боиси фахри мову шумо мешавад. ин боиси фахри мо тоҷикон аст. дӯстони азиз, аз ҳамин сабаб чунин шахсе бошед ки дар Русия полисҳо бо шумо сурат бигиранд, на ин ки шуморо манъ карда ҳуҷҷатҳоятонро бисанҷанд ва ё ин ки шуморо тарсонанд ки мо туро депортатсия мекунем. аз ҳамин сабаб дӯстони азиз, ҳаракат намоед то ин ки ба қуллаҳои баланд бирасед. мо бошад дар навбати худ ба Абдурозиқ пешравиҳои зиёдеро орзумандем.